ҳамада салом алейкум бародари азиз, як бор як хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 11 мошини фурӯшӣ ва як хона. Аввал боди хат то охира тамошо кунед. Нархҳои дастрасай боварӣ дорам ки ҳар як шумодан маъқул мешавад. Навор то охира тамошо кунед дӯстон. Шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд ҳатман обуна шавед ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки барои калама гузоранд дар шабакаи мо марҳамат рақамҳои мо мисли ҳар вақта дар рӯи экрани шумо меброяд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон, бародарон, фикротон ҳатман дар комментария нависед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳо бародаро. якум эълони мо ҳаст хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Фарҳод, дорои 8 сотиқ замин, 3 дар хона. чӣ хеле ки дар расм мебинем шароити хона гуфтаи 70% хона тайёраи зиндагӣ мекунам. чӣ хеле ки дар расм мебинем шароити хонара ба шумо маълумай бародаро. нархи хонара боша гуфтаи 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 228000 рубл. харидори аниқ гуфтаи фақат занг бизана, беҳуда занг назанед. марҳамат бародарои хонахар, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби хона дарёфт кунед. марҳамат шанс ай даст натем бародаро, занг занед. деюм мошини фурӯши мо ҳаст Laivo Nexika соли барориш 2012, кузуфи седан, ранг бошад кабуд, мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. сроч нафрӯхта мешавад. як дастаи мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Тумен бародаро. нархша бошад гуфтаи 200,000 рубли русӣ. харидори ане бошад савдо мешавад. мошин гуфтаи дар душанбе боша ягон Opel Sedan ё Astra G қади алишам мекунем. просто граница маҳкамай намешава мошина бурда гуфтай ҷадан бефурӯшем шава. марҳамат шахсони мошин хар, мошин як дастай, марҳамат занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Laivo Nexika соли барориш 1997, кузуфи седан, ранг бошад сурх, мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотора нав кардагим гуфтай ходовоиш зурай, 4 баллони нав дора, магнитофон дора. документош то охири сола ҳастай. сроч нафрӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи шаҳри нав бародаро. нархша боша гуфтаи 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 97000 рубл. варианти алиширам ҳастай. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед бародаро ва маълумоти бештара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накунед бародаро ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra аз соли барориш 1995, кузуфи седан, ранг бошад сабз, мотор 1.8 сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошинча соза гуфтай ҳуҷҷатҳои солон надорад. сроч нафрӯхта мешавад. пул дар кора гуфтай қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро. нархша боша гуфтаи 26000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 169000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа бародаро ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини хубай, марҳамат занг занед. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1996, кузуф хетчбек, ранг бошад кабуд, мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин ҳама ҷош 100% гуфтай ягон камбудӣ надорад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорам мошини мо дар ноҳияи Сифтамин бародаро. нархша боша гуфтаи 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 182000 рубл. харидори ане бошад савдо мешавад, алишам мешавад. барои маълумоти бештар дарёфт кардан бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Ашо мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 21099 соли барориш 10,000 сол. Кузуфи седан, ранг боша кабуд. Мотор 1.5, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. Мошин 100% гуфта ягон камбудӣ надора. ҳуҷҷатҳош то 05-22 ҳастай. Срочно фурӯхта мешавад. Мотор соатвори кор мекунад гуфтай. Қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон нақша боша гуфтесай 13500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 87000 рубл. Харидори ане боша савдо мешавад, алишам мешавад. Барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештари худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии мо ҳаст Toyota Corolla соли барориш 2007 кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.5, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад, алишам мешавад ба ягон Mercedes ё Opel Astra G болои сум медиҳем гуфтай ва нақша боша гуфтесай бародаро 40000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 260000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар барои маълумоти бештар дарёфт карда ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии мо ҳаст BMW 3 Series соли барориш 2001 кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Кондитсионер дорад, 100% кор мекунад. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 228000 рубл. харидори ане бошад савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. марҳамат шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нуҳум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Lacetti соли барориш 2008 кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. камтар гуфтай сум дар кор шуда барои ҳамин мефурӯшум. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гази евро 4 задагиай, ҳуҷҷатош буд шидагиай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи восеи бародарон нақша боша гуфтесай 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 188000 рубл. харидори ане боша гуфтай камтар арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1995 кузуфи универсал, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, ранг кабуд, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатош то охири сола ҳастай. гуфтай нав мотор кардагӣ муша, пусидагӣ кафидагӣ надорад. ҳамаш раднои ай хидшай. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи ҷиргатҳол бародарон нақша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ ҳозира мешавад 162000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии мо ҳаст Hyundai Sonata соли барориш 2001 кузуфи седан, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин гуфтай состоянияш нормале, балонош 100%, акклиматор 100%, ходовойш ҳам 100%, моторуш дар ҳолати беҳтаринай. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон нақша боша гуфтесай 16000 сомони тоҷикӣ бо рубли ҳозира мешавад 104000 рубл. харидори ане боша гуфтай алиш мешавад, арзонам мешавад. алиш гуфтай ба ғайри советский ба дигар чизо боша, вариантҳо боша пешниҳод кунед. барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда ва занг занед бародаро. маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1995 кузуфи седан, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародарон нақша боша гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ
که با روبل حاضر میشود 228,000 روبل خریدار انیق باشه گفته ارزان میشود. فقط خریدار انیق زنگ بزنه. من همه شخصان ماشین خر برای معلوماتی بیشتر رقم های صاحب ماشین در روی اکران شما مرحمت زنگ زنین. و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلان های ما به انجام میرسه. رحمت که تا آخر تماشا کردین، ما را دستگیری کردین، مینداریم دوستان. برادرای عزیز ما زیر پس اعلان های نوبانه ماشین های فروشی داریم. تا نواری آینده خودتان احتیاط کنین. خداوند نگهبانی هر یکی با شما باشد. خیر.